салому дуруду бепоён дӯстони меҳрубон, худованд ҳифзтон кунад. Қарор дорем дар меҳи ҷомаи хидмон бобоҷон 88 ба хости худо мо ҳар чӣ мекунем ҳаракат мекунем ки то Аллоҳ розӣ боша ва бандагонаш ки мақсад ниёз доранд ёрам як кӯмаке шава. Бародарм Ака Алишер аз шаҳри ҷомадата Хҷан. аз шаҳр не айҷа Москва ҷомади аримо аз Новокузнец омадагиай чанд солш касе рака 2.5 сол. 2.5 сол шуд ҳар дигурдо ай кор мондагиан ҳар рӯз диализиш мекан ё ки диализ мекан ҳар рӯз як рӯз баъд ов мегирад яъне ки як рӯз баъд поҳо беҳад барама ман дар телеграм мепартом шу бибинед чӣ қадари поҳо вара мешаванд барои ки ов гурдоҳо кор намекунанд филтраш намекунанд хаи сус зан задан ай Новокузнец то Москва 1,700,000 Ҳиндустон зан дадем худованд аввалш худашо 95% гарантӣ додан ки 2 миллиони рсиб биёре яъне ки чанд ҳазор доллар гуфтан $30,000 14 та мерава 16 та мерава гуфтан ки $30,000 қатиш биёра ки хай аввалш худованд худаш ягон ҷош каса набоша $16,000 мерава агар ки боша бо барои анализи дигар ҷош аввал норма мекунад баъд ҷарроҳия мегзаронанд барои гирдаи нав часпондан ҳамин картҳои оилашан мақсад номерои худшона. Хуб акаҷон ягон чип мо мардума ки ҳасти чӣ ҳасти чанд фарзанд дорӣ? Салому алайкум якум бор мардуми Тоҷикистон муъмини муслимо. Ман шаҳри Хҷан райони Ҷаббор Расул қишлоқ Саматов ҳаминҷа шаҳри Новокузнец зиндагӣ мекунам. Оила дорам, 5 писар дорам. 2.5 сол шуд касал шудам. баъди ковид почкаҳом хуш шуд. чӣ доштем фурӯхтем як диализ через ден 12,000 сум риси через ден мерам ҳечим намон ҳамаро фурӯхтем уже хариб я ёрдам кунитон илтимос худо шифош бития бародаро нигоҳ кунӣ баъзеош ниёзмандое ҳастанд ки мутаассифона оли як чизшона фурӯхта дар омедаванд пеши блогеро ҳатман таънашона мекунам ин бародар ҳамаи чизш аввал фурӯхт сум расход шид фақат як хонаш монда ки вая дарутарӣ мегиранд материнский капитал вая фурӯхтан иҷозат нест то кӯдако 20 сола нашаванд дигар имконият надошт ба он хотир аз ҳамамон ако омаданд хай ба хотири худо морам ҳам як видео кардаистем илтимос касе ки имконият надорад як дуои хуб кун дар ҳаққаш агар касе имконият дорад ягон чупарту лайк комментариё то он видео панша ба одамои даркорӣ бираса иншоалло кӯмак кунанд кадмед мехоҳед қатиш суҳбат кунед аз наздик биёед занг бизанед дар ҷои Москва рӯз ман намедонам қатиш во бихӯред бибинед ҳоли акара худо нигаҳдор барори кор раҳмат барои дастгириту акаҷон картаи хитона мемонам рақамои хитона ман дигар ба ҳечкум кор надорам саломат бошед худо шифо биёрад саломат бошед ки дӯстони бародарои шаҳри Хуҷанд бародарои Исфара мақсад тамоми тоҷик аммо ҳамин тарафҳои Хуҷанд алҳамдулилло бедарак набестед ҳаракат кунед акара ёрдам кунед худо нигаҳдор.